Мардуми тоҷик бо назофату покизагӣ, хулқи нек ва кирдорҳои писандида шӯҳратвар ҳастанд. Бо шарофати соҳибистиқлол гаштани Тоҷикистон ва дастур ва ҳидоятҳои Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, насли имрӯз бо гузаштаи худ меболанду русуми ниёгон ва таълимоти оламафрӯзи ононро имрӯз мавриди омӯзишу амал қарор медиҳанд. Ҳамин аст, ки ба истиқболи баҳор, иди Наврӯзи оламафрӯз, дар қатори дигар деҳотҳои ҷумҳурӣ сокинони деҳаи Ҷаврез, деҳоти ба номи Абди Авазови ноҳияи Восеъ, баҳри тоза намудани муҳити зисти маҳалли худ, ин гӯшаи Тоҷикистони маҳбубамон, ба ҳашарҳои дастаҷамъӣ баромаданд. Тӯли 3 ҳафта мешавад, ки бо дастгирии ҳамин ҷавонон, халқи деҳаи Ҷаврез аз роҳ сар карда, тозакорӣ карда то мазорҳо, чӣ қадар ки дида истодем, тоза карда истодаем. Ана шукри истиқлолият кардан дар кор. Ина омадомади баҳор аст. Мо ҷавонон, на танҳо деҳаи Ҷаврез, балки тамоми Ҷумҳурии Тоҷикистон анами хел бигзор ҳамавақт обод бошад, тозакорӣ бошад. Шукри истиқлолият кардан дар кор. Шукри Пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як баромадаш мегӯяд, ки тозакорӣ ин неъмати бебаҳо ҳаст. Ҳана шукри истиқлолият кардан дар кор. Ина тозагӣ, тозагӣ дар ҳама ҷо хуб аст. Ободу зебо гардонидани шаҳру навоҳӣ ва деҳаҳои дурдаст, ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ ва соҳибкорони ватандӯст, шахсони баландҳиммат амалӣ мегарданд, дар деҳаи Ҷаврез ҳам бо пешниҳоди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва иқдоми мақомоти худфаъолияти ҷамъиятӣ, кумитаи маҳалла, аз ҷониби сокинони деҳа бо ҳисси баланди ватандӯстӣ пазируфта шуд. Ободии мамлакат, ободии ватан аз ободии диёру меҳан манша мегирад. Барои ҳамин ҳам мо ҳам кӯшиш кардем, ки деҳаи худмона як камтаре бошад, обод кунем. Ҳамин оромгоҳи мо, ҳамин халқи хос, ҳама ҳамин ҷазир буд. Хай, бо ташаббуси ҳамин ҷавонони деҳаи Ҷаврез мо ҳамин оромгоҳро тоза кардем, дарахтошонро, чиҳошонро, ҳамаша чӣ кардем. Раҳмат ба ҳамин ҷавонони деҳаи Ҷаврез, ман аҳсан мегӯям ҳаминро. Чӣ коре мешавад дар деҳаи Ҷаврез, ҳамин ҷавонони мо тайёранд. Мо ният дорем, ки мисол оянда ина баҳори пеш омада истодааст, мо дар ҳамин баҳор ҳамин деҳаи худмонро гул гул шукуфон кунем ва ёрии ҷавонони деҳаи Ҷаврез. Ин ҳашари тозагии муҳит дар ин деҳа имкон дод, ки дохил ва атрофи оромгоҳ аз хасу хор тоза пурра карда шуда, муҳити он зебо ва диданӣ гардад. Бо тавсияи мутахассисони боғкор, шаклдарории дарахтони гирду атрофи ин мавзеъ ба тартиб дароварда шуданд. Ҳамин гуна ҳашарҳои тозакорӣ дар дигар деҳотҳои ноҳия баргузор гардиданд. Гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилоотии «Навид».